ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам анаи навинкора нишон дим. Ино материалошон ламиражан. Анамхе сангои хамелеон задагиай бинед, чӣ хел хушрӯ омадагиай. Хамелеон ина бинед. Фасон сваровскиёи тозаи шишагӣ. Хеле ранг мезана, барои мо ира хамелеон мегем. Ина марҳамат. Яна инҷа да боша. Чанд ранг дора, беҳад рангои фасонан, ҳамаш хушрӯан. Нархи 3 метраш 150 сомонай. Касе ки опт мегирад, бо арзонтарак мешава. Барои авай дер накунед, аз навинко нависед. Мо доставка дорем. Марҳамат, ина мудам нишонтон метиҳам. ин рангшам метавонед аз анами ранго гиред. Рангош хеле зиёдай. интихоб шавидед, чӣ хел бисёрай. кадом рангиша ки мехоҳед, инами 3 метраш 150 сомонай. оптумда чӣ хеле гуфтум, бо арзон мешава. беҳади қулаб хушрӯ омадаям, қулаби сангдаламираш. ранги материалҳои қиматӣ метова. барои ҳавай, барои тӯи маърака каседа дар кор бошад, марҳамат. ҳамаха новинкаҳои арзону дастрас ҳаст. боқӣ саломат бошед. хайр.